сарзамини тоҷикистон табиати бою нотакрор дошта, чашмаҳои шифобахши он бахше аз сарватҳои бебаҳояш мебошанд. дар тоҷикистон 200 чашмаи оби минералии шифобахш мавҷуд аст ки аз он 71 тояш дорои оби гарм ва 43 тояш дорои оби хунук мебошанд. тибқи андешаи олимон чашмаҳо ба 4 гурӯҳ ҷудо мешаванд. якум, чашмаҳои сард бо ҳарорати 200 дараҷа. дуюм, чашмаҳои мӯътадил бо ҳарорати аз 20 то 370 дараҷа. сеюм, чашмаҳои гарм бо ҳарорати аз 37 то 420 дараҷа. чорум, чашмаҳои ҷӯшон бо ҳарорати аз 420 дараҷа боло. қобили зикр аст ки чашмаҳои шифобахш на танҳо барои солимгардонии аҳолии ҷумҳурӣ мусоидат менамоянд, балки истифодаи онҳо ҳамчун минтақаҳои сайёҳӣ хеле бамаврид ва фоидаовар мебошад. аз ин сабаб ташкилу тараққӣ додани соҳаи туризм ва барпо намудани иншооти санитарию курортӣ дар ҷумҳурии мо пеш аз ҳама аҳамияти иқтисодӣ, тиббӣ ва иҷтимоӣ дорад. обҳои шаҳдвору шифобахши кишвари биштосоямон тоҷикистон ки давои дармони гурӯҳи зиёди бемориҳо мебошад, инак хайсари барномаи навбатии чашмаҳоро бо аҳли гурӯҳи кории барнома ба яке аз шаҳракҳои дурдасти ҷумҳурӣ ба шаҳри Исфара бурд. дақиқу возеҳ гӯем роҳи дар пешдоштаи сафари барномаи чашмаҳо ба ҷониби шаҳри Исфараи вилояти Суғд аст, ба суроғи оби шифои овозадори Зумрад. пас дар ин сафар моро ҳамроҳ бошед. салом ва боз ҳам салом ба бинандаи телевизиони Сафина, хусусан ба бинандаи барномаи чашмаҳо. асрори чашмаҳои шифобахши Тоҷикистон имрӯз моро ба шаҳри Исфара овард. яъне ин навбат барномаи чашмаҳо аз чашмаи номдори Зумрад ба шумо маълумот медиҳад. мо ҳоло намедонем ки дар таркиби оби ин чашма кадом элементҳои химиявӣ аст ва ба кадом касалиҳо дармон мебахшад. пас дар идома моро ҳамроҳ бошед то огаҳ гардем аз сирру асрори ин чашма ва хусусиятҳои оби чашма. таърихи пайдоиши оби чашмаи Зумрад тибқи арзёбии сокинони маҳаллӣ тахминан ба асрҳои 18 рост меояд, вале оби чашмаи мазкур ба таври васеъ аз соли 1976 истифодааш роиҷ гардид. яъне ҳангоме ки соли 1976 осоишгоҳи Зумрад сохта шуд, оби шифои чашмаи Исфаренка ба осоишгоҳ оварда баъд аз коркард иҷозати дармон гирифтанро доданд. ки мардум вақте ки бемор мешаванд, мариз мегарданд, ба ҳамон дашти ки меган Нурафшон, ҳоло пасоки Нурафшон ном дорад, ба онҷо мерафтанд, худро ба ҳамин лоиқаи сиб сиёҳ меандохтанд, худа олуда мекарданд, аз дарду ғамҳо раҳо меёфтанд. аз таърих бармеояд ки дар асри 18 дар Исфара заминҷунбӣ шудааст ва чашмаи оби шифо ки минбаъд маълум аст ба номи мазори оби шифо ба вуҷуд омадааст. ҳама мардум аз гирду атроф рафта ба ҳамин оби чашма даромада аз ҳама намуди бемориҳои худ халосӣ меёфтанд. сабаби асосии ташкилёбии осоишгоҳи Зумрад ҳам ҳамин оби шифо мебошад. албатта дар табиат обҳои маъдандор хеле фаровонанд, бисёранд, лекин чхеле ки ду шахс ба якдигар монандӣ надорад, обҳо ба якдигар монанд шуда наметавонанд. оби шифое ки дар осоишгоҳи Зумрад истифода бурда мешавад 80-85% монандӣ дорад ба оби гидрогенсулфид, ба оби сулфурдори Масеста, Сочи, Русия. оби мо як бартарии калон дорад. дар як литраш 96 мг бром дорад ки хусусиятҳои табобатии оби шифоро боз ҳам афзун мегардонад. қобили зикр аст ки оби чашмаи Исфаренка ё худ ҳамон оби машҳуру овозадори ба номи Зумрад яке аз маъруфтарин оби шифобахши кишвар буда ҳадияи бебаҳои табиат барои дармони гурӯҳе аз бемориҳои ҷисми инсонҳост. ин об барои табобати бемориҳои дил аз қабили бемории ишемикии дил, бемории фишорбаландии шараёнӣ, бемориҳои пайванд, буғумдардҳо, бемориҳои чӯраи сутумӯҳра, бемории вайроншавии мубодилии модда бо таври васеъ истифода бурда мешавад ва натиҷаҳои хуб ҳам дастрас гардидааст. дигар хусусияте ки обе ки мо ҳамчун оби шифо истифода мебарем, дар як литраш 80 то 120 грамм намаки ош мебошад ки хусусияти фаъолнокии онро боз ҳам зиёд мегардонад.
дар осоишгоҳ оби чашмаро ба таври сунъӣ дастрас намуда мавриди истифода қарор медиҳанду дармонгирандагонро бо истифода аз ин оби шифо дармон мебахшанд. дармонгирӣ чун дигар обҳои шифобахш хоси худ буда муқаррарот ва усули худро дорад. бояд гуфт ки таркиби оби шифо аз элементҳои кимиёвӣ, сулфатҳо ва намакҳои минералӣ хеле бой мебошад. тавре аз барномаҳои қаблӣ огаҳ ҳастем саргаҳи чашмаҳои олӯиқаҳои шифобахш дар дигар мавзӯъ ҷойгиранд. чашмаи зумрад низ дар як минтақаи кӯҳсори шаҳри Исфара қарор дорад. онро тавассути мошинҳои махсус ба ин ҷояниб ба осоишгоҳи зумрад меоранд, мавриди коркард қарор медиҳанд ва баъдан барои табобат иҷозат медиҳанд. он обе ки мо дар кори ҳаррӯзии худ бо таври васеъ истифода мебарем аз микроэлементҳои бром иборат аст. намаки ош дорад, баъд элементҳои калий дорад. калий ин хусусан барои мушакҳо, барои кори дил бисёр муфид мебошад. таҷрибаи кори чандинсола нишон додааст ки хусусан оби гугирд барои бемориҳои пӯст аз қабили писариаз, шукуфаи хушк бо таври васеъ истифода бурда мешавад ва ба натиҷаҳои дилхоҳ ҳам расидаем. ва барои табобати узвҳои таносули занонаи мардона аз қабили бемориҳои илтиҳобии узвҳои таносули занонаи мардона, безурётии марду зан ҳам нишондиҳандаҳои баланд дорад. Мана мо ҳозир қарор дорем дар шӯъбаи табобатӣ осоишгоҳи зумрад. ин шӯъбаи обшифоии осоишгоҳи зумрад мебошад ки мана ҳоло чӣ хеле дида мебинед. дар ин ҷо қабули оби шифо ба роҳ монда шудааст. асосан оби шифо барои бемориҳои рагҳои хунгард, фишорбаландӣ, узвҳои такя ва ҳаракат, узвҳои занонаю мардона, бемориҳои занонаю мардона, бемориҳои асаб истифода бурда мешавад. мана чӣ хеле ки мебинед тарзи қабули оби шифо, таркиби оби шифо асосан бой аст аз намакҳое ки барои организми инсон хеле муфид ҳастанд. ин бошад баъдан дар 1 литр оби шифо 96 миллиграмм бром ҳаст ки барои бемориҳои асаб асосан оромкунии асаб хеле муфид мебошад. мана чӣ хеле мебинед бемори мо дар даруни оби шифо қарор доранд. ин мо барои бемор аз 50 миллиграмм сар мекунем. аз 50 миллиграмм дар 1 литри оби шифо то 150 миллиграмм дар 1 литри об истифода бурда мешавад. тарзи қабул нишаста то қафаси сина. бемор бояд дохили об аз 8 дақиқа то 15 дақиқа қарор доштан аст мумкин. фақат ки бемор бояд ҳаракатҳои ҳархела накунад даруни об ки газҳое ки барои организм муфид ҳастанд ихроҷ мешаванд. бо истифода намудану беҳбуд шудани вазъи саломатии шахсони дар оби шифо дармон гирифта тавонист шӯҳрати обро васеъ намояд. акнун аз тамоми гӯшаву канори кишвар ва ҳам аз хориҷи мамлакат табобатгирандагон ба ин макон омада аз оби чашма васеъ истифода менамоянду баҳраи онро барои саломатии хеш мебардоранд. Я приехала из Баткения, я сама казашка. ман шаҳрванди қазоқистон ҳастам. аз Баткения барои дармонгирӣ ба ин макон омадам. ман худ ҳамшираи Шафқат ҳастам. ба ин ҷо барои дармонгирӣ аз оби шифо омадам. ман аз бемории диабети қанд азият мекашам. дар бисёр табобатгоҳҳо дармон гирифтам ва ин бор хостам дар оби шифои зумрад табобат гирам. чанд рӯзе ки ин ҷо будам худро хеле сабук, роҳат ва хуб эҳсос мекунам. ҳар сол гӯё шифо ёфта меравам аз ин ҷо. ман ба касали ревматизм гирифтор ҳастам. ҳарами ҳар сол мебиёям. чанд рӯз шуд ки дар ин дохили об табобат мегиред? ман 10 рӯз ин тараф дар дохили об табобат мегирам ки бисёр фоидаш дорам. ман чандин сол боз дарди дасту дарди пой ҳис мекардам. мана баъди омӯзини гирифтани табобатҳо дардҳо оҳиста оҳиста мешуда рафта истоданд. ва ин табиати саркаш не, табиати иқлиму табиати зебои ин ҷо, иқлими мутобиқи ин ҷо ба ҳама мувофиқ аст, ба ҳамаи дардҳо ва ғамҳои инсонҳои тоҷикистон. дар об медароӣ чунон худро ба роҳат ҳис мекунӣ ки гӯё об туро маст мекунад. масти ҷонфизо, масти ҷонадо ва масте ки ту пурра аз нам мешавӣ. бинобар ин об манбаи рӯҳи тозаи одамист.
ба қадри имкон тавонистем маълумотро дар мавриди хусусиятҳои шифобахшии таркиби кимиёвӣ, паҳлӯҳои мусбӣ ва манфии чашмаи оби шифо ё оби зумрад барои худ маълумот гирифта ба шумо пешниҳод доштем ва акнун барои шиносоӣ ба макони асосӣ, яъне саргаи аслие ки оби чашма аз он минтақа ба берун мебарояд, роҳ пеш гирифтем. бояд гуфт ки чашмаи аслии оби шифо дар канори рости роҳи асосии даромадгоҳи шаҳри Исфара ҷойгир шудааст ки наврбардори барнома то қадри имкон роҳи ҷониби чашмаро ба мо шумо нишон дода истодааст. расидем ба макони асосӣ, яъне чашмае ки дар шаҳри Исфара бо номи Исфаренка машҳур аст. ба қавли мардуми ин минтақа дар асри 18 дар ин ҷо заминларзаи шадиде ба амал омада буд ва дар ин ҷо як чашмае пайдо шуд ки мо аллакай дар назди он қарор дорем. саргаи асосии чашма аз ин ҷо аст ва баъдан омада дар ин ҷо ба кул мубаддал мегардад. ман ҳайронам ки аз саргаи асосии об вақте ки аз замин мебарояд ранги сиёҳтоб дорад ва баъдан ба кул рафта ҷамъ мешавад, рангаш яъне ба сабз мубаддал мегардад. бояд гуфт ки ин чашма ҳамон чашмае аст ки аз ин ҷо ба мошинҳои махсус ба осоишгоҳи зумрад мебаранд ва мавриди коркар қарор медиҳанду ва истифода мебаранд. яъне ин чашма ба мисли чашмаҳои дигар бӯи сулфатро мекунад. тавре табибон гуфтан оби ин чашмаро қатъиян нӯшидан манъ аст ва ҳам ин обро бо худ бурдан ё истифода бурдан ҳам иҷоза дода нашудааст, зеро ки оби чашмаи мазкур баъд аз коркард ба истифода дода мешавад. воқеан ҳам баъди сабти ҳар як барномаи мо аён мегардад ки бо дидани ин гуна манзараҳо, бо дидани ин гуна табиати дилфиреби ҳар маконҳое ки мо барои сабти барнома меравем, ҳар бор аёнамон мегардад ки Тоҷикистон воқеан ҳам биҳишти рӯи замин аст ва ин ҳама мӯъҷизаҳои табиати Тоҷикистон барои мо инсонҳо аст. барномаи чашмаҳо дар ин ҷо ба анҷом мерасад. ёдовар мешавем ки мо дар шаҳраки зебои Исфара будем. бо шумо будам Ҷалол Удинаев, наврбардори барнома Фирдавс Шарифӣ ва ронанда бошад Улуғбек Эмомалӣ. то дидори дигар сарфароз бошед.